адабиёти классикӣ, адабиёти ҷаҳон, адабиёти муосир ва эҷоди назму наср. 4 номинатсияи озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Донои китоб аст. Дар телевизиони Тоҷикистон аз рӯи шумораи хоҳишмандон дар рӯзи аввал 7 нафар нахуст иштирокчиёнро муаррифӣ намуд. озмунро оғоз мекунем аз номинатсияи эҷоди назму наср. خوانده سرودی درد هلالی چو بگذرم از کوچه های شهر خیالی چو بگذرم. ҳамин гуна даври нахустин дар заминаи талаботи низомномавии озмун оғоз карда шуд. Бо назардошти машғулияти доимии эҷодӣ ва соҳибқаламӣ, интизории ҳакамони даври аввал аз он буд ки аксар дар номинатсияи эҷоди назму наср лаёқати худро муаррифӣ менамоянд, вале ширкаткунандагони озмун маҳорати худро аз рӯи мутолиаи адабиёт бештар муаррифӣ карданд. ҳамин гуна дар номинатсияи хондани адабиёти муосир 3 нафар, адабиёти ҷаҳон 2 нафар ва ҳаводорони каломи баде дар дигар номинатсияҳо иштирок намуда, аз омодагии худ барои ширкати фаъол дар марҳилаҳои навбатии озмун дарак доданд. китоб сарчашмаи барои инсон раҳнамо аст. ҳар қадар китоб хондӣ маънавиёт зиёдтар мешавад. Фуруғи Субҳи Донои китоб аст. Ин озмуни ҷумҳуриявӣ дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкил шуда, дар воқеъ шумораи зиёди досторони адабиётро муаррифӣ кард. Ҳамакнун ширкаткунандагони сершумор барои пешниҳоди донишу маҳорат, ки аз соҳибхирадӣ ва фарҳангпарварӣ дарак медиҳад, барои имкони иштирок дар озмун бо майли зиёд номнавис мегарданд. бо дарки аҳамияти китобу аз бар намудани каломи баде, ки ба суннатҳои деринаи мардуми ориё аз ҷумла тоҷикон мансуб аст, даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Субҳи Донои китоб аст. Дар телевизиони Тоҷикистон дар қатори ҳавасмандон, донандагони шеъру ғазал, хонандагони асарҳои пурмазмуни адабиёти классикию муосир ва ҷаҳонӣ на танҳо чеҳра, балки маҳорати суханварӣ, зеҳнӣ, аз ҷумла лаёқатмандии нотакрори довталабонро бозго намуд.